ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат шумо метавонед ки сурат маълумота дар WhatsApp экранда роӣ кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дӯстони азиз, дар имза навор чӣ хона, чӣ замин, чӣ квартира, чӣ қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегузарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Хоб, хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, шаҳри Бохтар, территорияи шаҳри Турсунзода, территорияи Вахш, территорияи Дангара, территорияи Восей, территорияи Қумсангир ва дигар тарафҳо. Дӯстони азиз, ҳастанд даврӯзаи фурӯшӣ ҳаст. Дӯстони азиз, ҳастанд аппарати мехчабрӯӣ ҳастанд ва квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ваҳдат ҳастанд ва аз Душанбе, шаҳри Бохтар, Ҳисор ва дигар тарафҳо. Обшим як хонага, ду хонага, се хонага ва замин ва хона аз нархҳои арзон ҳам сар мешавад. кадоми дар мисол чизе ки барои фурӯшӣ бошад дар рақами WhatsApp роӣ кунем, мо реклама мекунем ва курси имза бошад 109 сомонӣ. Дӯстони азиз, курс ҳамин хел 109 сомонӣ. Лайка дӯстони азиз мезанем ва мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Марамат рафтем. Мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастанд дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат центр, яъне ки шаҳри Ваҳдат центр пеши ҳайкали Модарда, яъне ки пушти каласовой. Дӯстони азиз, яъне ки ҳамин ҳамада ҷои беҳтарин центри шаҳри Ваҳдат пеши ҳайкали Модар. дӯстони азиз, якхонага квартира ҳастанд ки дар сеюм ошона қарор дорад. думи 10 ошона ҳастанд ки 37 квадрати метр бо об свет таъмин аст. дӯстони азиз, думи 10 ошона ҳастанд. хоб, дар дӯстони сеюм ошона 37 квадратни. мақсад ки дӯстони азиз, лифтам дорад, ошхона, ванна, хоб, ошхона, ванна, ҳоҷатхона ҳамаш дӯстони азиз кафе задага ҳастанд. хонаҳошам дӯстони азиз тайёр ҳастанд, уже зиндаги кардаистанд. мақсад ки фақат ки баъди лихтон бо абой мезанем. мисол камтар ам хали ремонт кардаги ҳастанд, зиндаги дорад, не ки баъди лихтон бо абой шуно кардаем, абойша хитон мезанем. Аи мақсад дигар чиш ҳамаш тайёр ҳастанд. мисол дом уже тайёр аст, одамо зиндаги доранд, дӯстони ошхона, ванна, ҳоҷатхона ҳамаш мақсад ки кафе задагӣ баъд термисам дорад, об свечам дӯстони ҳастанд. инчунин лифт чикалекум ҳастанд. дар пеши дом дӯстони азиз, мақсад аптека, мақсад банк, ҳама чизи лозимӣ обшим ҳастанд пеши ҳайкали Модари шаҳри Ваҳдат. нархам нархи қимат, нархи арзон аст. срочна мегӯяд сум дар кор. нархи квартира 260 000 сомонӣ аст, бо дӯстони азиз муомила дорад. нархи ҳамин квартира 260 бо муомила дорад. якумаш рақамҳои мегафон дасти ахира 92 24 соат кор мекунад. дуюмаш рақамҳои мегафон яшам кор мекунад 43 инашда WhatsApp доранд. оидам квартира ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ бошад барои фаҳмидани шумо дар ин рақамҳо занг занед, ба шумо фаҳмода метавонем ва арзонам мекунем. марамат метавонед занг занед. мегзарем ба дуюм аппарати фурӯшӣ. дӯстони азиз, аппарати фурӯшӣ ҳастанд ки аппарати мехча мебурвардагӣ ҳастанд ки срочная. шахсоне ки мехоҳанд ки мақсад ки бизнес кунанд, бизнеси оилавӣ ҳам мешавад. дӯстони азиз, мақсад ки аппарати мехча бурорӣ ҳастанд. барои ин ба шумо дар кор мешавад, яъне ки сим дар 8-10 соат дӯстони азиз то 120 000 мехча мебурад. дӯстони азиз, мақсад ки барои ин ба шумо дар кор мешавад сим. мақсад ки ҳамин сима уже ҳамин сарша мақсад ки дар аппарат мемонен, уже усша худаш аппарат бурварда мегирад. мақсад дар 10 соат ҳамин хеле перемена то 1 тоннара мақсад ки сим мебурорад. хоб, аппарат дӯстони азиз пачка ҳастанд аз 80 то 110 миллиметр аст. дӯстони азиз, ин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. аппарат мақсад ки навай барои бизнеси одамое ки мехоҳанд ё бизнес оилавӣ варианти беҳтарин хуб ҳастанд. нархи аппарат ҳамагӣ 70 000 сомонӣ аст. бо хайқатчон муомила мекунем. якумаш рақамҳои тисел, рақамҳои 60 кор мекунад. дӯстони рақамҳои соҳиби аппарат ва дуюмаш рақамҳои Россия инашда WhatsApp дорад. аппарати мехча мебурордагӣ бизнеси беҳтарин, мақсад ки 70 000 сомон аст, бо муомила дорад. марамат дӯстони азиз, бо тарзи коркунишам нишон метавонем, метавонед ки дар ин рақамҳо муроҷиат кунед. мегзарем ба сеюм даврӯзаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, дарвозаи фурӯшӣ ҳастанд ки мақсад ки хеле саюзни ҳастанд, оҳанаш ба қувват ҳастанд. паҳмиш 355 дӯстони азиз, қаттии стойкаш аст. дӯстони азиз, баландиш 240 бо мақсад ки аз баландиш бо мақсад ки аз решоткаш бо ҳастанд 70 см ғайра, мисол 240 бо 70 см мақсад ки решотка дорад. обшим мақсад ки оҳанаш ғавс ҳастанд. хоб, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 9 километр дар Мирзобек. нархи арзон офисиан, мақсад ки срочная. профили мақсад ки ғавс катия
нархи ҳамин давроза ҳамагӣ 4900 сомон. Чун агар хеле сифат ку якмуш ки намеёни хеле оҳандимш агар ёбем камикам ай 7000-8000 боло аст дӯстони азиз. Акада срочно сум дар кор шудаем мақсад ки мефурӯшанд 4900 сомон бо ягон сум муомила мекунад қарор дар шаҳри Душанбе 9 километр дар Мирзобек. Чихелекту памиш 355 ва баландиш 240 боз болош бо решетка дорад бо 70 см дигар қати стойкош ва профилош ҳам қатиша дӯстони азиз ҳамаш комплектае. Қайна размеш рафтум кадом ки мисол туғри мегирад метавонад ки рафта мисол часпона дар хонааш. Ин ҳамин рақамҳои тисели соҳибшуда ин рақамҳо ҳам кор мекунад ҳам мақсад ки WhatsApp дорад. 4900 сомон мегам бо мақсад ки муомила мешавад. Марама метавонед ки занг заред маълумотша гиред. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастед дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе пойтахт. ноҳияи Фирдавсӣ маҳаллаи Гулпарвар дӯстони аз лаби роҳда. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ҳамагӣ 6 дар хона дорад. 4 сотиқ замин ҳамагӣ 6 дар хона. дӯстони азиз калидор, ошхона, баня, кухнӣ ҳама чи аделина дӯстони азиз ҳари мошам суд астае. Пеши хона мегад роҳ пол ниҳод асфалтай, мактаб, магазин, аптека ҳамаш мегад дар пеши хона ҳаст. Бо чили хона мансар мега дорад. шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ маҳаллаи Гулпарвар лаби роҳда. боқимода маълумотша метавонед ки аз рақамҳошон гиред. Дастрочно мегад фурӯхта мешавад. нархи хонаро ҳамагӣ 700 000 сомон гуфтаам боз мақсад ки муомила дорад. нархи ҳамин хона ҳамагӣ 700 000 сомоне ки ҷои беҳтарин мегад хай ҳамин хел нарх мондиан бо муомила доштаем. рақамҳои тисели соҳибшуда ва рақамҳои WhatsApp шуда шахсоне ки мехарем марамат занг занед. одамое ки хонаи фурӯшӣ доред мақсад замин квартира мошин ягон техника ягон компания ягон маҳсул хоҳем ки реклама кардан обши мо реклама мекунем мо фурӯшта мегзорем чизе ки шумо дошта бошен дар рақамҳои болобуда WhatsApp Telegram имо пайвастай чизе ки дорем фурӯшӣ метавонем ки роҳӣ кунем мо реклама мекунем. лайк кардан инсона навор то охираш тамошо кунем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастед дӯстон қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар 4 микрорайон дӯстони азиз. пеши мақсад ки стадион, пеши боғча, пеши супермаркет ва кохи нур. дӯстони азиз духонага квартира ҳастае ки дар якум ошона қарор дорад 68 квадрати метрае. ремонтош ремонтҳои замонавӣ бо об сувои таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. нархи квартира 375 000 сомонӣ ҳастае ки боз мақсад ки муомилаи хуб дорад. дар комментира бисёр дар он видео хоҳиш дид ки аз территорияи Рега яъне ки шаҳри Турсунзода яъне ки квартира пешкаш кунен ина баҳри шумо мо мондем. ҳам одамое ки на заказ карда будед на баҳри шумо агар ки ҳамин вариант ба шумо мувофиқ бошед наметавонед ки занг занед. дӯстони азиз муомилаи хуб дора мега соҳибшуд марамат ягон савол то бошад ягон маълумоти иловагӣ метавонед ки аз ҳамин рақамҳо гиред. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастед дӯстон коробка ҳастае қарор дорад дар ноҳияи Вахша тарафи совхози Вахшта. дӯстон 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 хона кардагӣ ҳаста коробка ҳастай мақсад ки пурра нест боқимодаша хитон мекунен гирда ба нашда одамо зиндагӣ доранд хай обшим камтар бо меҳнат расходша ӯзша хитон мекунен. нархаш мегад ҳамагӣ 100 000 сомонӣ ҳаста боз мегад муомила ва савдо дорад дар Вахш ноҳияи мақсад ки тарафи совхози Вахшта. кадом маҳаллаша бо хитон мепурсед. ин ҳамин рақамҳои соҳибшудаи рақами мегафони соҳибшуда марамат занг занед. одамое ки дар ҳамин навори мо агар хонаи маъқулӣ наёфта бошед квартираи маъқулӣ ки наёфта бошед ки замини маъқулӣ дар комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо дар кор ҳастем мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. я лайкира дӯстони азиз зарин дариқ надоред навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастед дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ гравзавод Гулбута 2. духонага квартира ҳастае ки дар 4 ошона қарор дорад 42 квадрати метр ҳастае ки бо об сувои таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухтез ва ремонтҳои беҳтарин. дӯстони дом худаш 4 ошона ҳастае домои нав ҳастае 4 ошона ҳастае дар 4-маш қарор дорад ҳамагӣ 42 квадрат бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. дастрочно мегад фурӯхта мешавад бо нархи 370 000 сомонӣ ки боз мақсад ки муомила дорад ва бо ҳамаи чизи чораш мегад фурӯхта мешавад. да срочно 370 бо муомила доштаем. ин ҳамин рақамҳои мегафони соҳибшуда ва рақамҳои WhatsApp шуна шахсоне ки агар хоҳен ягон вариант дошта бошен ягон маълумоти иловагӣ оиди ҳамин квартира фаҳмидан
промой занг занед. Фақат конкретно хайдаро марама. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. дар дӯстони азиз мақсад ки деҳаи макмурут гуфтага ҳастем. дар деҳаи макмурут дӯстони азиз 12 километр боло аз район, яъне ки ҷамоати амал мешуда дӯстони деҳаи макмурут. ҳамин хел нависи ҳасобишон бо мақсади дигарша хутон мегирем. 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 хона кардагааст. хонаҳои ҳамон пешина хонаҳои навнесазона хай барои зиндагӣ мешавад. як камтар мақсад рангбор мекунем. об дора мегӯяд дӯстон аз бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. нархаш ҳамагӣ 100 000 сомон. нархи ахирша дига арзон намешавад. дӯстон аз ин мақсад ки деҳаи макмурудш дар ҷо қарор дорад, бо метавонем ки аз рақамҳои соҳибшон маълумоти пурраша гирем. нархи ҳамин хона ҳамагӣ 100 000 сомона мегӯяд. нархи ахирша дига арзон намешавад. сроч намегӯяд сум дар кор аст. марама дига маълумоти аниқ ва пурраша аз рақамҳошон гирем. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри бухтар, шаҳри қурғонтепа, назди бозори фаровон. духонага квартира астае ки дар дуюм мошина қарор дорад. 42 квадратный метр астае ки ремонтошон азиз созай бад нест. ремонтош созай. боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термосони азиз дорад. хоб дӯстони азиз балконашон мегӯяд 6 ба 10 аст. дӯстони азиз наздикии бозори фаровон. ремонташон мегӯяд тоза, ҷои беҳтарин мегӯяд. мактаб, садик, балниса ҳамаш мегӯяд наздикай. обсо мегӯяд доимияй. хоб дӯстони азиз хай обшим квартира бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ билад. нархаш мегӯяд 298 000 сомони аст. боз мақсад ки муомила дошта. квартира намедонам мақсад домои панел як домои советска домои нава инаша нагуфтам. хитом пурсида мегирем. нархи ҳамин квартира 298 000 сомон аст. боз мақсад ки муомила доштаем. то қад суми хоиле алиш балиш намешад дӯстони азиз. марамат шахсоне ки мехарен занг занед. одамое ки хонаҳои фурӯшӣ дорен, квартира, замин, мошин, ягон техникам квартира барои реклама кардан дар рақамҳои болобуда муроҷиат кунед. мо реклама мекунем. лайк казанед ва наворо дар рафиқотон подписаш кунед. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар куфарниҳон. 6 сотиқ замин маҳсулот астае ки 3 дар хона кардагӣ аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва дӯстони азиз обсвечам ҳастае. хобхонаи заминӣ астае. ремонтшам боли мения барои зиндагӣ меша. обуш мегӯяд пастяне, светам пастяне. дӯстони аз шаҳри ваҳдат дар куфарниҳон. дӯстони азиз дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 275 000 сомони аст. нархи ҳамин хона боз мақсад ки муомила дорад бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ дар шаҳри ваҳдат дар куфарниҳон. 275 та бо муомила дорад. боиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ бо зиёдтарак маълумот аниқтар дар рақамҳои поёмда занг маълумотша гиред. марама. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи восе дар кафтархона гуфтага аст. дӯстон аз сурата фақат суратҳои дуруни хона аст. суратҳои берунуш нест. яъне ки хона нархаш арзон аст. ҳака ҳамин хел боли мения. ноҳияи восе дар кафтархона нархаш мегӯяд дӯстони азиз 65 000 сомони аст. 6 сотиқ замин аст. мақсад ки ду дар хона кардагӣ аст. якта дута хел нархаш ҳамагӣ 65 000 сомонӣ. оиди хона шумо ягон маълумотҳои зиёдтӣ хоҳед, ягон саволои зиёдтӣ дар рақамҳои поёмда аст ва вило занг занед. на мисол дар ноҳияи восе дар кафтархона мегӯяд то қад суми хоиле ҳамин хел нархи арзон даги хонаҳои хай бараки временка ҳамин хел боли мени ремонт кардагӣ аст. аниқтар маълумотҳои пурра аз мақсад ки аз рақамҳои поёмда. кадоме ки мисол хона дорад реклама мекунед дар WhatsApp мо роӣ кунед. кадоме ки мисол хона харахад дар комментария нависед мо пешкаш мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.